در این درس технологии MDI Multiply Document Interface интерфейси бисёрҳуҷҷата дида мебароем. барномаи технологии MDI барои истифодаи якчанд форма бо якҷоягӣ татбиқ карда шудааст ва оинаҳои формаи духтарӣ дар оинаи формаи модарӣ гузошта шудаанд. бисёр заимаҳои машҳури Windows ба монанди Word for Windows, Microsoft Excel технологии MDI-ро истифода мебаранд. барномаи духтарию модарии технологии MDI-ро ба амал медароред ва ба шумо барномаи сохтани интерфейси якчанд ҳуҷҷатиро меомӯзонад. лоиҳаро месозем. мо сохтани лоиҳаро оғоз менамоем ки як формаи модарӣ ва се формаи духтариро дар бар мегирад. лоиҳаи навро ба шакли стандарт exe созед. Visual Basic ба таври автоматӣ ба ҳайати лоиҳа як формаро дохил менамояд. ба фармони Save Form 1s аз менюи Files формаи Form 1-ро ба номи form1.frm нигоҳ доред. бо фармони Save Project 1s аз менюи Files лоиҳаро бо номи picture.vbp нигоҳ доред. ҳар як MDI барнома дар худ бояд як формаи модариро дошта бошад. формаи модариро созед. аз менюи Project зер менюи Add MDI Form-ро интихоб намоед. оинаи Add MDI Form кушода мешавад. нишонаи MDI Form-ро нишон диҳед ва ба тугмаи Open открыть нишон диҳед. дар ҷавоб Visual Basic оинаи формаро бо навиштаҷоти дар сатри сарлавҳа MDI Form 1 мекушояд. ин формаи холӣ нақши формаи модариро иҷро мекунад. ба нишонаҳои навиштаҷоти аз тарафи чапбуда Form 1 ва MDI Form 1 эътибор диҳед. онҳо шакли формаро ифода мекунанд. барномаи шумо метавонад дар худ танҳо як MDI Form дошта бошад. метавонед санҷиш гузаронед. вақте ки аз менюи Project зер менюи Add MDI Form-ро интихоб карда мешавед, вай аллакай қатъ шудааст. инак ду формаро мавҷуд аст: стандартӣ ва MDI формаи модарӣ. акнун ба шумо лозим меояд ки формаи стандартии Form 1-ро ба формаи духтарии MDI табдил диҳед. пункти Form 1-ро ҷудо кунед. дар оинаи лоиҳа ба нишонаи View Object Form 1.frm пахш намоед. дар натиҷа оинаи формаи Form 1 ҷоришаванда мешавад. хосияти MDI Child-и формаи Form 1-ро аз false ба true иваз намоед. ба оинаи лоиҳа аҳамият диҳед. нишонаи аз тарафи чапи навиштаҷоти Form 1 дигар шуд. ин нишонаи MDI формаи духтарӣ мебошад. аз оинаи лоиҳа пункти Form 1-ро ҷудо намоед. бо фармони Save Form 1s аз менюи Files файли формаи Form 1-ро ба намуди picture1.frm нигоҳ доред. аз оинаи лоиҳа пункти MDI Form 1-ро ҷудо намоед. бо фармони Save MDI Form 1as аз менюи Files файли формати MDI Form 1-ро бо намуди picture.frm нигоҳ доред. дар барномаи формаи MDI духтарӣ боз ду MDI формаи духтарӣ дастнорас аст. онро илова кунед. аз менюи Project фармони Add Form-ро интихоб намоед. нишонаи Form-ро интихоб намоед ва ба Open пахш кунед. Visual Basic ба таври автоматӣ ба ҳайати лоиҳа формаи стандартиро бо номи Form 2 илова мекунад. бо фармони Add Form аз менюи Project боз як форма илова намоед. ӯ номи Form 3-ро мегирад. оинаи лоиҳа бояд 4 формаро дар бар гирад: формаи духтарӣ, формаи модарӣ ва боз ду формаи стандартӣ Form 2 ва Form 3. акнун шумо бояд формаҳои стандартиро ба MDI формаҳои духтарӣ табдил диҳед. пункти Form 2-ро аз оинаи лоиҳа ҷудо намоед ва ба нишонаи View Object пахш кунед. хосияти MDI Child-и формаи Form 2-ро аз false ба true иваз намоед. пункти Form 3-ро аз оинаи лоиҳа ҷудо намоед ва ба нишонаи View Object пахш кунед. хосияти MDI Child-и формаи Form 3-ро аз false ба true иваз намоед. дар ин лоиҳа дар худ як MDI формаи модарӣ ва се MDI формаи духтариро дорост.
акнун пункти form2-ро аз оинаи лоиҳа ҷудо намоед ва ба фармони save form 1s аз менюи файли form2-ро ба номи picture2 нигоҳ доред. пункти form3-ро аз оинаи лоиҳа ҷудо намоед ва бо фармони save form 2as аз менюи файли form3-ро бо номи picture3 нигоҳ доред. акнун лоиҳаи шумо аз 5 файл иборат аст. файли лоиҳаи picture.vbp, файли модирии picture.frm ва се формаи духтари picture1 frm, picture2 frm ва picture3 frm. лоиҳаро бо фармони save project нигоҳ доред. хосиятҳои формаи духтариро дигар менамоем. якчанд хосиятҳои формаи духтариро иваз кардан зарур аст. пункти form 1-ро аз оинаи лоиҳа ҷудо намоед ва ба нишонаи view object пахш намоед ва ба онҳо хосиятҳо гузоред. ба хосиятҳои name ва caption-и формаи 1 мувофиқан маъноҳои frm picture1 ва формаи духтарии 1 бахшед. ба монанди ин форма хосиятҳои формаи form 2 ва form 3-ро иваз намоед. ба хосияти name frm picture2 ва ба caption формаи духтарии 2 чунин ҳолатро дар формаи form 3 низ такрор кунед. ва ба хосияти name frm picture3 ва ба caption формаи духтарии 3. хосияти формаи модариро иваз менамоем. барои он ки ба хосияти формаи модари mdi form 1 формаи модарӣ инпутро аз оинаи лоиҳа ҷудо намоед ва ба нишонаи view object нишон диҳед ва баъд ба оинаи хосиятҳо гузоред. ба хосиятҳои name ва caption-и формаи mdi form 1 маъноҳои мувофиқи frm pictures ва ба caption барномаи духтарии модариро бахшед. баъд лоиҳаро бо фармони save project нигоҳ доред.